Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ, барномаи ахбору манзури шумо мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Фахриддини Муҳаммад Юсуф. Саҳифаи нав дар таърихи равобити дуҷонибаву бисёрҷонибаи Тоҷикистону Эрон. 16 январ маросими истиқболи бошукӯҳи меҳмони олии мақом дар майдони Қасри Миллат баргузор шуд. Таҳкими муносибатҳои дӯстона, мулоқоту музокироти сатҳи олӣ, имзои санадҳои нави ҳамкорӣ ва нақшаҳои мушаххас барои рушди ҳамгироӣ дар ҳошияи сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. 16 январ маросими бошукӯҳи истиқболи президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён дар майдони Қасри Миллат, ки ба хотири нахустин сафари давлатии меҳмони воломақом идона ороста буд, баргузор гардид. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиёнро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. برای استقبال از بین اومده باش. جناب عالی پرزیدنت جمهوری اسلامی ایران، باتالیون قراول فخری با مناسبت تشریف دولتی شما به سرزمین جمهوری تاجیکستان صف آراسته شد. کماندیر باتالیون قراول فخری پادپولکونیک اشورزاده. سلام علیکم. سلام رئیس مجلس ملی. خوشبختم. خوشحالم از دیدار شما. رئیس مجلس نمایندگان مجلس. حال شما خوبه؟ نخست وزیر. خوشبختیم. خانم رئیس دفتر رئیس جمهور. خوشبختم خانم. رئیس سلام علیکم و علیکم السلام. سلام علیکم. سلام علیکم. وزیر اقتصاد. سلام علیکم. محترم جناب عالی رئیس جمهوری اسلامی ایران، شما را صمیمانه به خانه خودتان خیر آمدید. خیلی ممنونم، خیلی هم خوشحالم اینجا خدمت شماییم. همکاری های ما خیلی در سطح بلند قرار دارد. ما از رفتی همکاری ها قناعتمند هستیم. قریب پای 2-3 سال اخیر در همه سمت ها رشد کردند. باوری کامل دارم که سفر امروزه شما امکانیت قوه نو در روابط سمت‌های جمهوری تاجیکستان و جمهوری اسلامی ایران می‌گردد. سفر شما سفری مبارک باشد. خیلی ممنونم. شما خیلی متشکرم. من بسیار خوشحالم اینجا میام خدمت شما. احساس غربت هم نمی‌کنم، مثل کشور خودمونه. خیابوناش، ساختموناش، میدانهاش، همش آشناست برای ما. تو کتابامون، تو مدرسه، درسامون، همین اسمایی که شما رو خیابونا گذاشتید، رو میدونا گذاشتید، جزء درسای ماست. میخونیم و احساس میکنیم در حقیقت در ایرانیم. این خیلی برای من جالب و قشنگه، چون تو هیچ نقطه ای از دنیای چنین جایی رو ما دیگه سراغ نداریم. اختصاص هم مال شماست. خیلی خوشحالیم. این ارتباطات قطعاً میتونه خیلی قوی تر بشه، خیلی بهتر بشه در تمام زمینه‌های اقتصادی، علمی، فرهنگی، سیاسی، امنیتی. میتونیم اون روابط گذشته‌مون رو قوی‌تر و محکم‌تر و بیشتر بکنیم. به همدیگه هم میتونیم کمک بکنیم در توسعه و رشد و همه زمینه‌هایی که امکان پذیر. ما آماده ایم. خیلی هم خوشحالیم اینجا خدمت شماییم. سلامت باشید. سلامت باشید. شما را دعوت میکنیم که در جشن نوروز بیایید. ما برای همین هم روادید را از بین برداشتیم. جشن نوروز ما جشن خانوادگی نیست، جشن عمومی ملی است. همه خرسندی میکنن. 12 روز نیست، یک ماه. یک ماه تمام گوشه کنار مملکت خرسندی میکنن. شما دید. Баррасии маҷмӯи васеи масоили вобаста ба таҳкиму густариши робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории Тоҷикистону Эрон дар мулоқоти хосаи сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Масъуд Пизишкиён оғоз ёфта, дар музокироти расмӣ бо иштироки ҳайатҳои ду ҷониб дар Қасри Миллат идома ёфт. Сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони воломақомро самимона хайрамақдам гуфта зикр намуданд, ки мардумони Тоҷикистону Эронро муштаракоти безаволи таърихиву фарҳангӣ ва тамаддунӣ ба ҳам мепайванданд. Таъкид гардид, ки нақши муассири ин муштаракот дар таҳкими фазои ҳусни тафоҳум, Эътимод ва эҳтироми ҳамдигарӣ миёни ду кишвари ба ҳам дӯсту ҳамкеш ва бародари мо сол ба сол бештар эҳсос мегардад. Аз сатҳу муҳтавои имрӯзаи муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Эрон изҳори қаноатмандӣ карда шуд. Зимни музокирот маҷмӯи васеи масоили вобаста ба тавсеаи ҳамкорӣ дар бахшҳои сиёсат, иқтисоду тиҷорат, сармоягузорию гардишгарӣ, амният, илму фарҳанг, тандурустӣ ва дигар ҷанбаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ду ҷониб гуфтугӯи судбахш сурат гирифт. Густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои гуногуни саноат, аз ҷумла коркарди маъдан, истеҳсоли масолеҳи сохтмон, хӯрокворӣ, доруворӣ, соҳаҳои энергетика, кишоварзӣ ва истифодаи васеъ аз минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон, ҳамчунин аз зарфиятҳои нақлиётиву транзитии Эрон, бахусус бандарҳои Чобаҳор ва Бандар-Аббос ба нафъи ҳарду ҷониб номида шуд. Зикр гардид, ки ҳоло дар Тоҷикистон 160 ширкат бо сармояи эронӣ фаъолият дорад ва соли 2024 ҳаҷми интиқоли молу коло нисбат ба ду соли пеш 3,2 баробар афзоиш ёфт. Фаъолгардонии бештари комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоратӣ, иқтисодӣ, техникӣ ва фарҳангӣ, кори мунтазами шӯро ва кумитаи муштараки соҳибкориву сармоягузорӣ, татбиқи ҳамаҷонибаи барномаи ҳамкории иқтисодиву тиҷоратӣ то соли 2030 ва нақшаи роҳи он муҳим дониста шуд. Ба зарурати густариши робитаҳои байнипарлумонӣ ҳам таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Тавсияи минбаъдаи равобити байнипарлумонӣ ангезаи муҳими қаробату наздикии бештари ду ҷониб арзёбӣ карда шуд. Ду ҷониб таҳкиму тавсияи робитаҳои илмию фарҳангиро муҳим дониста, алоқамандии худро ба роҳандозии иқдомҳои муштарак ҷиҳати ҳифзи арзишҳо ва мероси муштараки таърихию фарҳангӣ ва тамаддунӣ иброз доштанд. Табодули андешаҳо ҳамчунин атрофи мавзӯъҳои гуногуни ҳамкорӣ доир ба масоили минтақавию ҷаҳонии мавриди таваҷҷӯҳи ду кишвари дӯст ҷараён гирифт. Дар ин робита зарурати ҳамкории ҳамоҳанг дар минтақа ва ҷаҳон дар мубориза бо зуҳуроти номатлуби терроризму ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир, ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ ва киберӣ таъкид карда шуд. Инкишоф ва таҳкими равобити мутақобилаи мамлакат бо давлатҳои гуногуни ҷаҳонӣ дар асоси сиёсати дарҳои бози ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон то рафт сатҳу сифати навро соҳиб мегардад. Густариши муносиботи берунӣ ва дастёбӣ ба ҳадафҳои олӣ вусъат ёфта бозидҳои давлатӣ, расмӣ ва кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз кишварҳои хориҷӣ, ташрифҳои шахсиятҳои расмии кишварҳои дигар ба Тоҷикистон ва баргузории мулоқоту гуфтушунидҳо дар сатҳҳои мухталиф аз самаранокии сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар далолат медиҳад. Инак шарҳи навбатӣ оид ба натиҷаҳои робитаҳои Тоҷикистону Эрон. 33 сол равобити Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон дар ҳоли рушд ва тақвият аст. Наздики 240 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ин нишондоди 3 сол қабл аст. Аз ин маблағ тақрибан 115 миллион доллар содирот ва 124 миллион доллар воридот мебошад. Аз ҷумла гардиши мол байни ду кишвар дар муқоиса бо солҳои қаблӣ афзоиш ёфта дар 11 моҳи соли 2024 ба 336,1 миллион доллар расид, ки ин нисбат ба соли пешина 155% зиёд мебошад. Гардиши мол байни ду кишвар ҳамасола бо содироти алюминий, пахта ва маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон, инчунин воридоти маҳсулоти нафтии Эрон, масолеҳи сохтмонӣ ва таҷҳизоти барқӣ афзоиш меёбад. Масалан, дар 11 моҳи соли 2024 сохтори содирот 104 миллион доллар ва воридот 232,1 миллион долларро дар бар гирифт. Бояд гуфт, ки гардиши молу маҳсулот миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон аз рӯи дурнамо боз ҳам афзоиш меёбад. Ин раванд, ки аз рӯи шарикии байни ҳам бо субот идома дорад, сарфи назар аз таъсирҳои берунӣ, имрӯз низ бо нишондодҳои навбанав баҳогузорӣ мешавад. Пояи қарордоди ҳуқуқии муносибатҳои дуҷонибаро миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон бештар аз 200 созишномаи тафоҳумнома ва дигар санадҳои ҳамкорӣ ташкил медиҳанд. Дар ҳамкории иқтисодӣ миёни ду кишвар Комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Эрон оид ба ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, техникӣ ва фарҳангӣ нақши муҳим дорад ва то имрӯз 15 нишасти комиссия дар Душанбе ва Теҳрон баргузор шудааст. Ёдовар мешавем, ки муносибатҳои дипломатӣ миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон 9 январи соли 1992 ба роҳ монда шудааст. Сафорати Ҷумҳурии Исломии Эрон 9 январи 1992 дар шаҳри Душанбе ба фаъолият шурӯъ намуда. Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Теҳрон 18 июли соли 1995 ифтитоҳ гардидааст. Дар тӯли солҳои муносибатҳои дипломатии ду кишвар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Ҷумҳурии Исломии Эрон шурӯъ аз солҳои 1995 то соли 2024 бештар аз 15 маротиба ва Президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ аз солҳои 1997 то соли 2023 13 маротиба сафар намудааст. Дар заминаи ҳамкориҳо байни ду кишвар Комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, илмӣ ва техникӣ фаъолият дорад, ки яке аз механизмҳои асосии рушди муносибатҳои дуҷонибаи иқтисодӣ ба ҳисоб меравад. Нишондоди муайяни гардиши мол ва ҳаҷми тиҷорат, равобити иқтисодӣ ва фазои сармоягузорӣ миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон боз афзоиш хоҳад ёфт. Дар маҷмӯъ роҳҳои густариш ва заминагузорӣ барои роҳандозии нақшаҳои ҳадафноки ҳамкории иқтисодии тарафайн чун масоили асосӣ дар мулоқоти дуҷониба ва ҳам ҳайатҳои васеи ҳукуматҳои Тоҷикистону Эрон ва ҳамоишҳои соҳибкорону сармоягузорон пайваста баррасӣ мегарданд. Дар ин замина таҳкими босуботи равобит миёни ду кишвар, ки бо татбиқи барнома ва нақшаҳои иқтисодию тиҷоратӣ идома доранд, назаррас арзёбӣ гардида, ҳамкорӣ дар бахшҳои гуногуни иқтисодӣ аз ҷумла энергетика, саноат, ташкили корхонаҳои нави истеҳсолӣ, саноати сабук ва нақлиёту коммуникатсия аз рӯи тарҳҳои судовари тиҷоратӣ ба миён гузошта мешаванд. Имконоти фарохи сармоягузорӣ, ташаккули механизми судманди тиҷоратӣ, тақвияти соҳа бо роҳи ҳавасмандгардонӣ ва як қатор омилҳои дигари рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ дар заминаи қарордод ва созишномаҳои ҳамкории мутақобила асоснок шуданд. Дар заминаи муносибатҳои мутақобилан судманд, ки бо ҳамраҳӣ ва мавқеъгирии созанда пеш гирифта шудааст, рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷорату иқтисод, илму маориф, фарҳанг, таъмини амният дар минтақа, муборизаи муштарак алайҳи таҳдидҳои глобалӣ, терроризм, ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир, шаклҳои ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ ва дигар самтҳои равобити барои ҳар ду давлат, Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон судманд низ муҳокима мешаванд. Дар ҳушаи сафари давлатии Президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе муколамаи намояндагони бахши хусусии Тоҷикистону Эрон баргузор гардид. Гузориши Манучери Сулаймон. Дар чорабинӣ намояндагони вазорату идораҳо, соҳибкорону сармоягузорон ва ширкату корхонаҳои Тоҷикистону Эрон дар соҳаҳои фарматсевтика, саноат, инфрасохтор, кишоварзӣ, энергетика, хизматрасониҳои молиявӣ ва сайёҳӣ, технологияҳои иттилоотӣ ва дигар бахшҳо иштирок намуданд. Иштирокчиёни чорабинӣ таъкид карданд, ки гардиши савдои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ҷумҳурии Исломии Эрон дар соли 2023 ба 254,5 миллион доллар баробар гардид, ки нисбат ба соли 2022 16,3 миллион доллар ё 6,8% афзоиш ёфтааст. Вазни хоси савдои мутақобила бо Ҷумҳурии Исломии Эрон дар ҳаҷми умумии гардиши савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон 3,1%-ро ташкил додааст. Имрӯз дар доираи сафари Президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши бахши хусусии Тоҷикистон ва Эрон баргузор карда шуд. Дар вохӯрӣ зиёда аз 200 нафар намояндагони ширкатҳои сармоягузорӣ, саноатӣ, ширкатҳои сайёҳӣ, кишоварзӣ ва истеҳсоли доруворӣ ширкат варзиданд. Дар доираи вохӯриҳои дуҷониба B2B сармоягузорони эронӣ тавонистанд дар ватани азизи мо ҳамкорӣ ба роҳ монанд ва шарикони хуб пайдо кунанд. Қисмати расмӣ 12 созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. Рушди сармоягузорӣ ва додугирӣ байни ду ҷумҳурии бародар хеле рӯз аз рӯз хеле зиёд шуда истодааст ва чорабинии имрӯза боз ҳам як заминаи дига ба мақсади такон бахшидани ҳамкориҳои дуҷониба нақши хеле муҳим мебозад ва мо боварӣ дорем, ки рӯзҳои наздик аллакай ҷалби сармояи мустақим аз ҷониби Ҷумҳурии Исломӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин истифодаи таҷҳизот ё технологияи навтарин, ки дар ин давлати бузург ҳаст, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегирад ва инчунин таҷрибае, ки аз ҷониби сармоягузорони эронӣ хеле маъруф ва шинохта шудааст, метавонем дар бозори Тоҷикистон ҳангоми таъсис додани корхонаҳо истифода барем. ما بیش از 3 سال هست که در تاجیکستان فعالیت اقتصادی داریم در حوزه‌های مختلف، حوزه‌های صنعت، معدن و تجارت. جدیدترین کاری هم که اینجا انجام دادیم بحث احداث کارخانه ساخت لیفت و پله برقی است. هدف ما احداث کارخانه ساخت آسانسور و اجرای پروژه های بزرگ آسانسور و پله برقی هست. شرکت بهران لیفت سامان یکی از زیرمجموعه های شرکت بهران لیفت یا بهران آسانبر در ایران هست. مجموعه بهران لیفت به عنوان یکی از بزرگترین تولید کننده های آسانسور و پله برقی در کل دنیا، به طوری که ما فقط در کل دنیا فقط 2 شرکت رو داریم که تمامی تجهیزات آسانسور و پله برقی رو به طور کامل تولید میکنه که شرکت بهران لیفت یکی از اون دوتا هست. ما در مطالعاتی که در خصوص بازار تاجیکستان و منطقه و حوزه CIS داشتیم به این نتیجه رسیدیم که میبایست دامنه حضورمون رو در منطقه بیشتر کنیم و برای تحقق این هدف اقدام به احداث شرکت در تاجیکستان کردیم. هدفمون هم انشالله احداث یک کارخانه ساخت لیفت و پله برقی در تاجیکستان است با پلن انتقال تکنولوژی و دانش فنی از ایران، یک تجربه بیش از 50 ساله در ایران به کشور دوست و برادر تاجیکستان. Дар ин давра ба Ҷумҳурии Исломии Эрон ба маблағи 99,7 миллион доллар молу маҳсулот содирот шудааст. Воридот бошад ба 154,8 миллион доллар баробар гардид. Ҳамин тавр соли 2024 ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ бо Ҷумҳурии Исломии Эрон 336,1 миллион долларро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 119,4 миллион доллар ё 55,1% афзоиш зиёд арзёбӣ мегардад. Дар сохтори савдои хориҷии Тоҷикистон дар моҳҳои январ-ноябри соли 2024 Ҷумҳурии Исломии Эрон бо ҳиссаи 4,2% ҷойи ҳафтумро ишғол кардааст. Содироти мол ба Ҷумҳурии Исломии Эрон дар ин давра 104,1 миллион доллар ва воридот бошад 232 миллион долларро ташкил дод. خب ما خیلی خوشحالیم، خیلی خرسندیم که در این کشور تاجیکستان، کشور همزبان، هم دین، هم مذهب خودمون شروع به کار کردیم و شرایط خیلی ویژه‌ای داریم. اینقدر اینجا شرایطش خوب بود که خود ما هم باورمون نمیشد. از شرکت‌های ایرانی، از تولید کننده‌های ایرانی که داخل ایران هستن ازشون باهاشون صحبت کردیم که بیان در کشور تاجیکستان این شرایط، این موقعیتی که فراهم هستش، بیان اینجا برای سرمایه گذاری و تولید بیشتر. من خیلی امیدوارم به این کار، با اینکه یکی دو بار بیشتر نیومدم تاجیکستان، ولی از مهمان نوازی مثلا دوستای تاجیکی، همزبون‌ها، برادرها، خواهرای تاجیکی بسیار خرسندم، بسیار خوشحالم و تصورش هم نمی‌کردم این کشور اینقدر خوب، اینقدر با مردمان خوب، با اصالت خوبی که دارن بتونیم اینقدر خوب ارتباط برقرار کنیم. من چند ماه اومدم تاجیکستان و کارمو شروع کردم، تصورش هم نمی‌کردم، اصلا فکرش هم نمی‌کردم که این کشور اینقدر بزرگ، اینقدر مردم اینقدر خوب، یعنی از هر چیزیش بگذریم اینقدر مهمان نوازی مردم تاجیکستان منو به وحشت آورد، باورم نمیشد. یعنی من حتما تو اولین سفر خانواده‌م هم حتما به تاجیکستان میارم. عالیه، عالیه همه چی. ان شاءالله که بتونیم از توی business و توی کارم به همین خوبی پیش بریم و شرایط خیلی خوب میبینم. امروز 15 ژانویه در نشست مشترک فعالان اقتصادی تاجیکستان و ایران شرکت کردیم. تعداد 100 نفر از فعالین اقتصادی تاجیکستان اینجا بودن و حدود 100 تا 120 نفر از فعالین اقتصادی ایران با هم دیگه جمع شدن و در واقع پتانسیل های همدیگه رو شناختن و با هم جلسه گذاشتیم. بسیار جلسه مفید و پرباری بود. هر کسی همتای تجاری خودش رو پیدا کرد. روابط تجاری ایران و تاجیکستان بهتر بشه. اولین بار بود که اومدم به شهر دوشنبه در تاجیکستان و دیروز هم که شهر رو گشتیم. شهر بسیار زنده، مردم دوست داشتنی و انقدر در واقع تشابهات فرهنگی زیادی وجود داره که به راحتی میتونیم اینجا تجارت داشته باشیم، ضمن اینکه با کشورهای دیگه‌ای که همجوار هستن فرصت‌های بسیار خوبی هست برای تجار ایرانی. Дар чорабинии ҷонибҳо вазъи кунунӣ ва дурнамои густариши ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистону Эронро мавриди баррасӣ қарор дода, доир ба муҳимияти ҷалби маблағгузорӣ барои татбиқи лоиҳаҳои инфрасохторӣ, ҳамкориҳои байнибонкӣ, таъсиси фондҳои муштарак, табодули таҷриба дар самтҳои гуногун, инчунин иштироки ширкатҳои эронӣ дар татбиқи лоиҳаҳои афзалиятнок дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифоқа расиданд. اولین بار به کشور شما سفر کردم. در سعی رئیس جمهور ما اینجا قرار نشستی رو برگزار کنه. بنده اومدم اینجا که احداث خیابون گذر گردشگری رو ایجاد کنم، سوغات، صنایع دستی و غذاهای ایران رو اینجا به نمایش بگذاریم و باعث جذب توریست و گردشگر اینجا باشیم. به همین منظور تو این سفر اومدیم که اینجا بیایم یه خیابونی به نام خیابون گذر گردشگری اینجا ایجاد کنیم، انواع غذاها، سوغات و صنایع دستی کشور ایران رو اینجا به نمایش بذاریم، در کنارش غذاها و سوغات کشور شما اینجا باشه، باعث جذب توریست و گردشگر تو این کشور شما باشیم. در рафти вохӯрии мазкур байни субъектони бахши хусусии ду давлат як қатор санадҳои нави ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. Ҳамчунин дар ин рӯз мулоқотҳои дуҷонибаи бахшҳои гуногуни Тоҷикистону Эрон низ баргузор гардид. Манучеҳри Сулаймон, Маҳмадсаиди Камол, Маъруфи Абдулло, Ахбор. Дар китобхонаи миллии Тоҷикистон маҳфили пуршукӯҳи шеъру адаби Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон баргузор шуд. Дар ин чорабинии сатҳи баланди фарҳангӣ шоирони мумтоз ва суханварони шинохтаи ду кишвари дӯсту ҳамзабон ширкат варзиданд. Иқдоми мазкурро дар густариши робитаҳои фарҳангию маърифатӣ омили муҳими тақвияти ҳамкории дуҷониба арзёбӣ карданд. Шарҳи бештар дар гузориши Масрур Меликзода. Маҳфили шеъру адаби Тоҷикистону Эрон ҳамоише ки бо доир гардидани худ дар шаҳри Душанбе машҳуртарин чеҳраҳои шеъру адаб ва муҳаққиқону олимони саршиноси ду кишвари ҳамзабону ҳамфарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эронро гирди ҳам овард. Дар расми кушодашавии ин чорабинии сатҳи баланди адабӣ роҳбарияти Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузории маҳфили пуршукӯҳи шеъру адабиро дар густариши робитаҳои фарҳангии давлати Тоҷикистон ва Эрон бисёр муҳиму арзишманд арзёбӣ намуданд. Иброз гардид ки Тоҷикистон ва Эрон ду мамлакати ҳамзабону ҳамфарҳанг ва дорои пайвандиҳои таърихию мероси муштарак мебошанд. Таъкид карда шуд ки Фирдавсию Рӯдакӣ, Мир Саид Алӣ Ҳамадониву Ҳофиз, Тӯсӣ ва Камоли Хуҷандӣ ва ҳамаи бузургони арсаи адаб аз миёни мо бархостаанд ва дар ҷаҳон дурахшидаанд. Бо шарофати сиёсати хирадмандона ва дурандешонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарони Ҷумҳурии Исломии Эрон муносибатҳои дуҷонибаи кишварҳо дар ҳама самтҳо ба хусус соҳаи адабу фарҳанг ба сатҳи сифатан нав баромадааст. بین ایران و تاجیکستان هیچ تفاوتی نمیبینم و احساس میکنم به وطن خودم آمدم. خیلی خوشحالم از این بابت. من فکر میکنم در روی این کره خاکی همین الانی که ما اینجا دور هم جمع شدیم، محافل و نشست ها و سمینارها و جلسه های بیشماری داره برگزار میشه، اما بشر دچار خستگی و ملال هست از این جلسات و سمینار. شاید تنها جایی که این گونه نباشه و از در و دیوارش عشق و محبت موج بزنه و همه مشتاقانه نشستن و عاشقانه به یکدیگر نگاه میکنن و منتظرن که سخنان هم رو بشنون، جلسه باشه که امروز ما در کتابخانه ملی تاجیکستان عزیز در دوشنبه گرد هم آمدیم، چون واقعا ما دو پاره یک تنیم که هرگاه میایم به تاجیکستان یا عزیزان تاجیک میان به ایران، انگار این دو پاره تن همدیگر رو پیدا کردن. یعنی اگر سعدی فرمود که بنی آدم اعضای یک پیکرند، خب این به کل بشر ارتباط داره، اما در مورد ایران و تاجیکستان انگار که دو چشم هستن، دو چشم یک صورت هستن، انگار دو لب هستن. ما برای حفظ فرهنگ و سخن و ادب فارسی، ملت ایران و تاجیکستان حکم دو تا لب رو بازی میکنن که اگر یکی نباشه اون دیگری از کار خواهد افتاد. طبیعیه که از حضور در این مراسم و این سفر بسیار خوشنودم، بسیار خوشحالم و بهترین آرزوها رو برای ملت بزرگ تاجیکستان دارم. تاجیکستان امروز که میام میبینم چقدر پیشرفت حاصل شده، روز به روز بیشتر به عمران و آبادی و در عین حال فرهنگ و ادبیات تاجیکستان رسیدگی شده. این رو مطمئن باشید بدون یک رهبری هوشیار و خردمند و دلسوز هرگز این اتفاق نمیفته. من فکر میکنم که ایشون تونستن سکان رهبری رو چنان به دست بگیرن که علاوه بر بخش‌های عمرانی، اقتصادی، علمی و همه بخش‌هایی که ملت عزیز تاجیکستان در این سال‌ها به پیشرفت رسیدن، خوشبختانه توجهشون رو به فرهنگ و ادبیات تاجیکی و فارسی هم حفظ کردن و اونو گسترش دادن. روز به روز ارتباط بین شاعران، نویسندگان و هنرمندان ایران و تاجیکستان بیشتر شد. این به خاطر یک علاقه دو طرفه هست، هم از جانب دولت جمهوری اسلامی ایران و هم از جانب دولت تاجیکستان، که جا داره من همینجا از رهبر حکیم و آگاه کشور شما تشکر بکنم. وزیر میراث فرهنگی، گردشگری و صنایع دستی جمهوری اسلامی ایران نیز ضمن برآمد خود اظهار نمودند که تاجیکستان و ایران با متفکران علم و ادب عالم شمول خود توانسته‌اند در جهان شناخته شوند و امروز نیز این فرهنگ و تاریخ مشترک دو ملت پای برجا بوده سال تا سال گسترش می‌یابد. تاکید گردید که رابطه‌های فرهنگی و معرفتی عامل مهم تقویت همکاری دو جانبه به حساب می‌روند که در این میان برگزاری روزهای فرهنگی میان دو کشور باعث قناعتمندی و خوشنودی خواهد بود. فردوسی میگه که بناهای آباد گردد خراب ز باران و از تابش آفتاب، پیفکندم از نظم کاخی بلند که از باد و باران نیابد گزند. آنچه که زبان پارسی رو طی این چند هزار سال حفظ کرده شعر فارسی بوده. من گمان میکنم که گردشگر میان دو کشور باید زیاد بره و بیاد. توریست فرهنگی، گردشگری فرهنگی، چیزی که باب بشه. یعنی هم مردم ما عاشق اینجا هستن، هم مردم اینجا عاشق ایران. من دفعه سوم هست میام به تاجیکستان و همواره مورد مهر و محبت مردم بودم و ته ماجرا رو که نگاه میکنم، آنچه که باعث میشه اونها ما رو دوست بدارن، ما هم اونها، زبان فارسیه و شعر فارسیه. میگم ما شما رو میبینیم یاد ابو عبدالله رودکی میفتیم. خب این حس و حال در هیچ کجای دنیا وجود نداره. در ادامه محفل شعر و ادب تاجیکستان و ایران که در حاشیه سفر دولتی پرزیدنت جمهوری اسلامی ایران مسعود پزشکیان به جمهوری تاجیکستان دایر گردید، شاعران سرشناس دو کشور دوست از ایجادیات تر و تازه خویش شعر و غزلها و رباعی و دوبایتی ها در وصف برادری و همتباری و دوستی و همزبانی به سمع حاضرین رسانیدند. من نیومده بودم تا به حال دوشنبه، ولی امروز که اومدم بسیار برای من جای خیلی خوشحالی داشت، به این دلیل که احساس کردم در کشور خودم هستم. هیچ بیگانگی من احساس نکردم، مخصوصا اینکه متوجه شدم که رئیس جمهور محترم کشور تاجیکستان بسیار زحمات زیادی کشیدن برای ارتقای فرهنگی این مملکت، برای احیای تاریخ تمدن این مملکت. از دوستان سوال می‌کردم اسامی منطقه ها رو، شهرها رو، اسامی شعرا، اسامی اهل فرهنگ روی نواحی مختلف این شهر نامگذاری شده. این برای من بسیار جالب بود و نشون دهنده علاقه رئیس جمهور محترم به فرهنگ و تاریخ تمدن این مملکت هست. این برای ما جای بسیار خرسندی داره. اگر بخواهیم عناصر مشترک ایران و تاجیکستان رو برشماریم، عناصر زیادی هست. اون چه که در تخصص بنده هست اگه بخوام بگم، یکی همین نسخه های خطی فارسی است که در دو کشور ایران و تاجیکستان نگهداری میشه. شاید بگید که در کشورهای اروپایی هم نسخه های خطی فارسی است، ولی اونها بومی، در واقع اون نسخه ها بومی اونجا نیستن، ولی اون چه که در اینجا نگهداری میشن متعلق به همین کشور، متعلق به همین فرهنگن و امیدوارم که بشه با همفکری دوستان، با تبادل نظر بین دوستان، همکاری وزرای فرهنگ دو کشور، بشه این مشکل رو به نوعی حل کرد که هر دو کشور بتونن از سابقه فرهنگی هم مطلع بشن و هم بتونن از این نسخه های خطی فارسی که بسیار ارزشمنده بتونن استفاده بکنن. ҳайати меҳмонон пас аз иштирок дар маҳфили шеъру адаби Тоҷикистон ва Эрон аз шӯъбаи дастхатҳои Китобхонаи миллии Тоҷикистон низ дида намуданд. Осори рангину арзишманди маҳфузгашта бо дастхатҳои нодири таърихӣ, ки ҳар кадом аз аҳамияти бузурге бархурдор мебошанд, диққати ҳозиринро ба худ ҷалб намуд. Пешниҳод гардид, ки пажӯҳишгарони бахши осори хаттии Эрон бо кишвари Тоҷикистон омодаанд ҳамкориҳои густурдаеро вобаста ба омӯзиши дастхатҳои нодири ниёгон ба роҳ монанд. Ҳамзамон Ҳамзамон дар ин рӯз миёни вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазири мероси фарҳангӣ, гардишгарӣ ва саноии дастии Ҷумҳурии Исломии Эрон вохӯрӣ доир гардид, ки дар он ҷонибҳо вобаста ба густариши робитаҳои боз ҳам бештари фарҳангӣ, инчунин баргузории намоишҳо, барномаҳои фарҳангӣ ва дар ин замина омӯзишу табодули таҷриба миёни кишварҳои Тоҷикистону Эрон дар соҳаи фарҳанг ҳавасмандиҳо зоҳир карда шуд. 15 январ дар ҳошияи сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон форуми олимону пажӯҳишгарони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон бо иштироки олимону пажӯҳишгарони ду кишвари дӯсту бародар баргузор гардид. Аз ҷараёни баргузории чорабинӣ Зафар Қаюмзода гузориш медиҳад. Ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Эрон ба марҳилаи сифатан нав ворид мешавад. Робитаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ҷумҳурии Исломии Эрон бар пояи пайвандҳои таърихӣ, фарҳангӣ, тамаддунӣ ва забонӣ тавсеа ёфта, имрӯзҳо ҳамкории фарогири ҷонибҳо дар соҳаҳои иқтисодию тиҷоратӣ, аз ҷумла дар соҳаҳои нақлиёту энергетика, саноату кишоварзӣ, фарҳангу маориф ва илм чун омили муҳими таҳкиму густариши муносибатҳои ду давлат арзёбӣ мегарданд. Дар доираи сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон Масъуд Пизишкиён ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон форуми олимону пажӯҳишгарони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон баргузор гардид. Қабл аз оғози форум ҳайати олимону пажӯҳишгарони Эрон бо дастовардҳои олимону пажӯҳишгарони муассисаҳои илмии таҳқиқотии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон шинос шуда, ба дастоварду натиҷаи таҳқиқотҳои олимону муҳаққиқони тоҷик мароқу таваҷҷӯҳи беандоза зоҳир намуданд. امروز از نمایشگاه دستاوردهای علمی و تکنولوژی بازدید داشتیم. خوشحالم از پیشرفت‌هایی که آکادمی داشت در حوزه‌های علمی که برای من جذاب بود. این مجموعه غرفه‌هایی که بازدید کردم هر کدوم یه نوآوری داشتن. فکر می‌کنم تاجیکستان در آینده در مسیر یک جهش قرار میگیره در حوزه علمی و آن چیزی که میتونه زیرساخت‌های کشور رو توسعه بده تکنولوژی علم و دستاوردهای داخلی است. این به این معناست که تاجیکستان به این باور رسیده که جوانانش قدرت توسعه تکنولوژی و ساخت رو برای همه کالاها و همه تکنولوژی‌ها دارن. این جسارت ورود به این حوزه قدم اول بود که من در این نمایشگاه دیدم. آغاز یک تحولی است از جمله در حوزه روابط علمی. ما معاونت علمی و فناوری ما اطلاع داده شد که مؤسسه‌های علمی تحقیقاتی اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان در پیشبرد کارهای علمی و تحقیقاتی سهمی назаррас гузошта, дар самтҳои гуногун ба дастовардҳои арзишманд ноил мегарданд. Сипас дар бинои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон форуми олимону пажӯҳишгарони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон доир шуд. Ҳамкориҳои илмӣ байни кишварҳои мо рӯз то рӯз мустаҳкам шуда истоданд. Олимони мо кӯшиш менамоянд, ки корҳои илмӣ тадқиқотии зиёдеро ба анҷом расонанд. Зиёдтар такя ба илмҳои дақиқ карданд ва мутахассисони соҳаи риёзиёт, химия ва дигар мутахассисонам дар ин ҷо иштирок доштанд ва хеле олимони барҷастаи ирониам дар ин ҷо баромад карданд, сухангӯиҳои хеле зиёде ҳам карданд. Шаҳри Душанбе, пойтахти кишвари азизамон, ба як маркази фарҳангӣ мубаддал гардидааст, ки мо мебинем, ки қариб ки ҳар моҳ, дар ҳар моҳ ду-се маротиб масалан конференсияҳои байналмилалӣ дар Тоҷикистон, дар Душанбеи азизамон баргузор мегардад. Аз ин рӯ албатта дар дурнамои корӣ дар муносибатҳои дуҷониба байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон корҳои зиёдеро пешкаш карданд, ки бояд ки табодули байни донишҷӯён ва устодон ҳам дар назар дошта шавад. Таъкид гардид, ки солҳои охир густаришу таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанба байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон тақвият ёфта, дар доираи ҳамкориҳои судманд олимону пажӯҳишгарони ду кишвари ҳамзабон пайваста дар якҷоягӣ таҳқиқотҳои илмӣ гузаронида, таъриху фарҳанги бою ғании хешро аз нав эҳё намуда, ҷовидона нигоҳ медоранд. Осори оламшумули олимону бузургони тоҷику форс аз қадим дар ҷаҳон машҳур гардида, дар байни ҳаводорони шеъру адаб ҷойгоҳи хосаро касб намудааст. Мо бояд якҷоя муштарак ҳамкорӣ кунем, то ин ки артишҳои худро ҳифз кунем, то ин ки дастовардҳои фарҳанг ва таърихи худро ҳифз кунем. Коркард ва аз нав ба чоп баровардани Шоҳнома, ки ин ҳам як ташаббуси Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мешавад ва яъне ки онро барои мардуми Тоҷикистон ва Эрон аз сари нав пешниҳод намудан дар коркарди нав, ин ҳам як кори хеле бузург аст ва албатта мо бояд дар ин ҷо масалан забоншиносо, адабиётшиносо ҳамкорӣ намоянд. Дар ин форум олимону пажӯҳишгарони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон, ворисони аслии Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ва Абулқосим Фирдавсӣ ба ҳам омада, баҳри тақвият бахшидани корҳои илмӣ таҳқиқотӣ ва мустаҳкам намудани робитаҳо андешаронӣ намуданд. Ман доктор Маҳмуд Акрамӣ ҳастам. Дишаб ки омадам инҷо, шаҳри Душанбе ро шаҳри дигаре дидам. То ҳамин хиёбони Рӯдакӣ ки ман омадаам қаблан ва имрӯз омадам, خب تفاوت‌هایی در ساختمانسازی، در لباس مردم، در فرهنگ مردم، در ارتباطات مردم، ساختمان‌های جدید. مثلا من اون زمان ساختمان‌ها رو با نمای سیمان می‌دیدم، امروز با نمای سنگ، با نمای دیگه و رنگ‌های دیگه، تنوع رنگ، تنوع ساختمان، بلند مرتبه سازی، نوسازی، همه اینها دلیل پیشرفت هست. این پیشرفت و این کار ستودنی است و شایسته ملت بزرگ تاجیکستان هست و بیشتر از اینها هم هست که حتما این اتفاق خواهد افتاد. با اون که گفت زمین و زمانه بی نور است، بگو بیا به دوشنبه که وادی تور است. از لحاظ فرهنگی ما پیشینه تاریخی و پیشینه فرهنگی مشترکی داریم، اما از آیین‌های نوروز، آیین‌های چله و آیین‌های سده و خیلی آیین‌های دیگر. افتخار می‌کنیم که شاهنامه رو داریم، افتخار می‌کنیم که کمال خجندی رو داریم، افتخار می‌کنیم که رودکی داریم، ناصر خسرو و قبادیانی رو داریم. هدف از برگزاری فورум таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳои бисёрҷонибаю дуҷонибаи байнидавлатӣ дар соҳаи илму фановарӣ, муттаҳид намудани нерӯи илмии олимони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон, инчунин баррасии масъалаҳои ҳамоҳангсозии таҳқиқоти илмӣ дар доираи як платформа арзёбӣ шуд. Бо мақсади мустаҳкам намудани робитаҳои илмию таҳқиқотии олимону пажӯҳишгарони Тоҷикистон ва Эрон дар форум масъалаҳои таҳлил ва муайян намудани самтҳои афзалиятноки корҳои муштараки илмӣ, мусоидат ба ҳамгироии самараноки илмӣ дар кишварҳои Тоҷикистону Эрон, таҳияи лоиҳаҳои нави илмӣ, ташкил ва гузаронидани экспедитсияҳои якҷояи илмӣ, мусоидат ба паҳн намудани таҷрибаи истеҳсолот дар соҳаи илм дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон бо мақсади баланд бардоштани сифати тайёр намудани кадрҳои илмӣ, муайян намудани самтҳои афзалиятноки рушди таҳқиқоти илмӣ бунёдӣ ва таҳияи тадбирҳо оид ба ҷорӣ намудани натиҷаи онҳо дар самти илми муосир мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуданд. Иштирокдорони форум иброз доштанд, ки барои рушди ҳамкориҳо дар самтҳои афзалиятноки якҷояи таҳқиқотҳои илмӣ, ҳамоҳангсозии лоиҳаҳои муштараки илмии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон бо муассисаҳои илмии Ҷумҳурии Исломии Эрон, ба даст овардани мавқеи мувофиқ дар бобати ташкил ва гузаронидани таҷрибаи илмӣ талош хоҳанд варзид. Бо назардошти забон, фарҳанг ва тамаддуни муштарак, ҳамкориҳои фарҳангию гуманитарӣ байни Тоҷикистон ва Эрон дорои зарфиятҳои бузурги рушд мебошад. Дар ин баробар ҳамкориҳои наздики расонаҳо, олимону пажӯҳишгарон, сода кардани рафтуомади мардум ба вижа барои рушди сайёҳӣ тавонмандиҳои зиёдро барои вусъат ёфтани ҳамкориҳои ояндаи кишварҳо ба вуҷуд меорад. Зафар Қаймузода, Баҳодури Қурбон, Ҷовид Низомӣ, Ахбор. Рӯзи 15 январ ҳамчунин бо иштироки намояндагони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон пажӯҳишгоҳи фарҳанги форсии тоҷикӣ ифтитоҳ гардид, ки барои рушди муносибатҳои фарҳангии ду давлат дар оянда замина мегузорад. Гузориши Манучер Ализода. Имрӯз дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони ду давлат, Ҷумҳурии Исломии Эрон ва Ҷумҳурии Тоҷикистон, аҳли зиё, шоирону нависандагон ифтитоҳи пажӯҳишгоҳи фарҳанги форсии тоҷикӣ сурат гирифт. Ифтитоҳи пажӯҳишгоҳи фарҳанги форсии тоҷикӣ барои ташаккули марҳилаи нави иртиботи илмиву фарҳангӣ пояҳои устувор мегузорад. Қабл аз ҳар чизе ман бояд иблоғи салому адабу ихлос дошта бошам به ملت بزرگ تاجیکستان به خاطر مهمان نوازی‌هاشون و استقبالی که از هیئت ایرانی داشتن. خرسندم که اعلام کنم که روابط دو ملت و دو دولت ایران و تاجیکستان وارد افق جدیدی شد و فصل جدید شد. این سفر که نهایتاً به امضای تفاهم‌نامه میان مقامات و وزرای دو کشور در حضور رؤسای جمهور فردا خواهد رسید، یک نقطه عطف، یک افق جدید رو ایجاد خواهد کرد برای گسترش روابط با ما. در اینجا اعلام می‌کنم از جانب وزارت میراث فرهنگی، گردشگری و صنایع دستی ما آمادگی رسمی را اعلام کردیم برای توسعه همه جانبه روابط. آقای حقیقیان که از سفرهای با سابقه و با تجربه ماست به عنوان نماینده تامل اختیار ما به مقامات تاجیک معرفی گردید. فکر می‌کنم ما در آغاز یک مسیر قرار گرفتیم که آینده خوبی را به دو ملت نوید میده. موفق باشید. پژوهشگاه مذکور در تصحیح و نشر میراث کلاسیکی، تحقیق ادبیات و آثار علمی و معرفتی گذشتگان، همکاری‌های علمی محققان دو کشور دوست نقش مناسب خواهد گذاشت. نشر آثار چون تاریخ سیستان، نفحات الانس عبدالرحمن جامی به عنوان نمونه‌های متن‌های کلاسیکی از جمله کارنامه‌های مهم متنشناسی به شمار می‌روند که توسط این پژوهشگاه انتشار یافتند. همچنین اشعار شاعران معاصر تاجیک نظام قاسم، فرزانه، گل‌رخسار، سیدعلی مامور، دارانجات و دیگران با خط فارسی در پژوهشگاه مذکور نشر گردیدند که از نقش مهم آن در ترغیب ادبیات معاصر تاجیک آگاهی می‌دهد. پژوهشگاه فرهنگ فارسی تاجیکی مرکز پژوهشی هست که اینجا ما برای نزدیکی فرهنگ و ادبیات و زبان مشترکمون و کارهایی که لازم است برای این زبان کارهای پژوهشی صورت بگیرد انجام می‌دهیم. کارهایی از گذشته از 20 و چند سال پیش در این مرکز انجام شده. کتابهایی رو از شاعران و نویسندگان تاجیکستان به ایران معرفی شدن، خط به خط فارسی برگردانده شدن. آثاری از زبان و نویسندگان معاصر و شاعران فارسی با خط تاجیکی و با دو خط، خط فارسی و تاجیکی، در اینجا منتشر کردند و معرفی فرهنگ‌های دو کشور، نویسندگان و افراد برجسته دو کشور به یکدیگر، شاعران یکدیگر و نشست‌ها و چاره‌بینی‌های مشترکی که بین دانشمندان، شاعران، نویسندگان دو کشور وجود دارد، هم در حوزه ادبیات، هم در حوزه زبانشناسی. نشر تحقیقات ارزشمند زبانشناسی کلاسیکی به خصوص مقاله ها وابسته به مسائل زبانهای اهل باستان چون زبانهای سغدی و باختری، خوارزمی و پهلوی در شناخت منابع کهن و اصالت زبان فارسی نقش مؤثر دارد. در جمهوری تاجیکستان هم یک قطار مؤسسه‌های فرهنگی از قبیل پژوهشگاه فرهنگ و اطلاعات جمهوری تاجیکستان، علاوتاً اینستیتوت زبان و ادبیات به نام استاد عبدالله رودکی، اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان فعالیت میکنند که فکر میکنم در رابطه‌های همکاری من بعد بین این دو نهادهای علمی باز هم گسترش خواهند یافت و اشعار زیاد شاعران فارس و تاجیکی هر دو کشور همزبان و هماین هستند. فکر میکنم که از این هم بیشتر میشد و عالمان و دانشمندانی که نیاز احتیاج و تحقیق و پژوهش آموزش ادبیات خطی دو کشور، هم جمهوری تاجیکستان و هم جمهوری اسلامی ایران داشتن، من بعد توسط این پژوهشگاه و این مؤسسه علمی رابطه‌های علمی و تحقیقی خود را از این هم زیادتر براه خواهند ماند. توجه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در رشد مناسبت‌های فرهنگی، دوستی و وحدت سالاری بین خلقیت‌ها خاصه بوده، همزمان بزرگ اقدام‌های برای شناخت تاریخ و فرهنگ پرغناوت عملی شدند. از جمله پیشنهاد پیشوای ملت محترم امام علی رحمان درباره تجلیل 2550 سالگی اعلامیه کوروش کبیر در سطح یونسکو همچون میراث مشترک از جانب اهل علم و ادب جمهوری اسلامی ایران به شایستگی استقبال یافته. من بعد در این زمینه نیز پژوهش‌های پربار به انجام خواهند رسید. منوچهر علیزاده، فرهاد واسع، اخبار. бинандагони гиромӣ, бо дигар хабару гузоришҳо ҳамкорои мо шумо дар нашрҳои баъдӣ ошно месозанд. Бо телевизиони Тоҷикистон бимонед.